9 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба ҷашни 79-солагии ғалаба ба қасри Кремл ташриф оварданд. Меҳмони олимақомро дар қасри Кремл президент Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин самимона истиқбол гирифтанд. Сипас аксгирии якҷояи роҳбарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ки барои иштирок дар чорабиниҳои тантанавӣ ба муносибати ҷашни ғалаба ва вохӯрии ғайрирасмии сарони давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба шаҳри Москва ташриф овардан баргузор гардид. Дар маркази асосии баргузории чорабиниҳои тантанавӣ майдони сурх ба ифтихори 79-умин солгарди ғалаба паради ҳарбӣ баргузор шуд ки дар он шумораи зиёди низомиён иштирок намуданд. Баъди анҷоми расмии паради ҳарбӣ дар майдони сурх президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сарони давлатҳои иштирокдори чорабиниҳои тантанавӣ дар